конституцияи ҷумҳурии тоҷикистон қонуни асосие мебошад ки бешубҳа саодатномаи миллати мост ва он дар радифи парчам, нишон, суруди миллӣ, асъори миллӣ, забон, адабиёт, санъат ва дар муаррифии фарҳанги миллати мо нақши муассир дорад. Месазад ки мо дар навбати худ бо тобеъ будани қонун ҳаёти озоду осударо интихоб намуда баҳри боз ҳам гулгулшукуфотар гардидани кишвари азизамон сайю талош варзем.